Ба диққати занҳои бекор, командаи бонувони Либос ТВ номнависиро аз сари нав оғоз мекунад, чаро ки одамоне ки ба мо подписаться карданд, ҳоло директор шуданд, лидер шуданд ва мо итминон гирифтем, ки боз 10 нафари дигарро тарбият мекунем, дастгирӣ мекунем, нишон медиҳем, ки чӣ хел дар компанияи Фаберлик имкониятҳо зиёд ҳаст. Ба ягон гапҳои одамон дода нашавед. Дар оянда видеои нави ман мебарояд барои чӣ хел ҳалол будани Фаберлик, чӣ хел ҳалоли ҳалол будани Фаберлик. Марҳамат, занг занед ва номнавис кунед. Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯзам дар бозори Корвонем. Барои шумо паплинои новинка, туркӣ тоза, фирмаи тозашай. Нархи ё 130 сомон. Нархи донаҳай, касе ки бо опт мегира, арзон мешавад. Ҳамаи маркаш ҳастай, ҳамаи маркаш ҳастай. Набинем, ё фирма, фирмаи нигаҳ ки веланай, велаче, ҳами хелан. Накади касе ки дар кор мешава, ина ё майдагилшам ҳастай, гулои калоншам доранд. Ина чизе ки шумо дидисен, ҳамаи ҳамиё дар ҳамиҷа ҳаст. Ҳамаи дар ҳамиҷа ҳастанд. Бо касе ки опт мегира, арзон мешава. Ина марҳамат, бинед, ҳамаи намиё Туркия. Касе ки Туркиро нағз мебина, марҳамат, занг бизана, мо доставка мекунем ҳама ҷо. Турки тозара кадомида ки равон кардагӣ ё маъқул шидаги, 2 сол, 2 сол шида ами равон мекунем. Кадомида равон мекунем, жалоб неста. Марҳамат, бинем, турки тоза, нархшон 130 сомон. Бо касе ки мисол панҷта, шашта мегира, вода скидкаи хушрӯ карда мешавад. Ҳайҷада оптовия, барои ҳамон метавонем ки барвақттар гап занем. Туркиёи тоза, гулмайда, гулмайда ҳастай, гулкалон ҳастай. Марҳамат, бинем, ҳайҷада камтарак рӯшани света нағз намеянд. Шумо метавонед ки скриншот карда партед, мо шумо дар тамоми ҷо доставка мекунем. Боқӣ сарбаланду обод бошем. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем. Худоҳофиз.